дар ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. бале бародари азиз, ба мисли пештара бигем хато намекунем, вора одама мисол намекунем. салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. ами як дона лайк мондана фаромӯш накунен ва бо диққат гӯш кунен. чӣ хеле ки медонед, дар Федератсияи Русия бигем тафтиш ва рейдҳои муҳоҷирон бениҳоят зиёдтай ва бисёри нафарҳоро депортатсиярам кардесанд. касое ки мехоҳед фаҳмидан шуморо депортатсиятон кушода ё ки депортатсия дорен, номери WhatsApp мебирояд, дар ҳамиҷа бинависонед, тафтиш мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо ба қайдгирии довталабон дар ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардид. яъне нафарҳое ки донишгоҳ ва донишкада дохил шудан мехоҳанд, аллакай ба қайдгиришон сар шуда. имрӯз 3 март дар ҷумҳурии Тоҷикистон марҳилаи аввали ба қайдгирии довталабон дар маркази миллии тестӣ барои ширкат дар имтиҳонҳои марказонидашуда дохилшавӣ ба донишгоҳу донишкадаҳои кишвар оғоз гардид. тавре маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон хабар додааст. даври аввали ба қайдгирӣ то 30 апрел идома мекунад. арзиши ба қайдгирӣ пулакӣ мебошад. барои ба қайдгирии довталабон дорои таҳсилоти миёнаи синфи 11 ва миёнаи касбӣ 370 сомонӣ ба қайдгирӣ муқаррар шудагиаст ва довталабони дорои таҳсилоти миёнаи асосӣ синфи 9 320 сомонӣ барои ба қайдгирӣ муқаррар шудагиаст. нархи давлатиш мебошад. яъне ҳар як нафаре ки синфи 9 тамом кардагиен, мисол ё синфи 11 тамом мекунен, мехоҳем ки ба ягон донишгоҳ ва донишкадаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд кунен, мисол маркази миллии тестӣ да баъдан имтиҳон муспорен. аллакай сар шудагиаст то охири моҳи апрела якум давраш ба анҷом мерасад. ба қайдгириш хоҳишмандон аз ҳозир метавонен муроҷиат бикунен. ин бода як информатсия мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо агар номтон дар чорни списка бошад ва бихоҳем ки граница бигзарен, биёен қонунӣ кор кунен, як бор инами номерое ки мебирояд зангшон бизанен, границаи Қазоқистон мебаранд. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорумон, ҳозир вазъияти аэропортҳо чӣ хел бошад? рейдҳо ҳастанд ё ин ки не? бале бародари азиз, ба мисли пештара бигем хато намекунем. тафтишотҳо ҳастанд ва отпечатки гирифтану дигар корҳо. муҳаммадӣ нависонда: ассалому алайкум Сорумон Сафаров, раҳмати зиёд барои информатсияҳо, барои меҳнатот. номи ман Муҳаммад. ман дута штраф доштам, штрафа супоридам. 2024 рафтам пересикат кардам. дар патент супоридам, патент отказ шид. гуфтам баъди 1 сол метавонӣ гирифта. ман дар Россия 1 солу 2 моҳ шид. бе документ гаштам. дар реестр нестам. равам легализация мекунанд. раҳмат барои меҳнатот. яъне ки депортатсия кардана дар назар дошта бошӣ. бародари азиз, барои 1 солу 2 моҳ беҳуҷҷат гаштанат имконият ҳаст ки тара запрет навоез мумонанд ва барои отказ омадан ин мешавад сабаб бисёр вақт дар патент ки мисол шумо вақте ки патентон аннулировад мешавад ё вақтҳои пеш ягон маблағша дер супоридагӣ ҳастен, патент ки аннулировад шид, то муддати 1 сол дигар наметавонед ки патент бигиред. аҳози 1 солу 2 моҳ шудагиаст, шумо метавонед ки граница ба одамои боварино бигзаред, айсари нав дуроен ва қонунӣ кор бикунед. ваҳдат нависонда: ман рафтам ФМС, номам дар ҳамун списка ҳаст. гуфт 3 ҳафта пас биё бо мебинем. бародарои азиз, мо гуфтем ки дар реестр номи касе ки ҳастай шарт нестай ки граница бигзарен шумо. мисол шарт нест ки аз Россия бароен шумо. метавонем ки ба ФМС равем, ба ҳамун Сахарова равем ё ки ба намояндагии маркази муҳоҷират равен, муроҷиат мекунен ҳамун ҷода. ин мушкилиҳои шуморо ҳал мекунанд. ба ягон баҳонаи мисол документ шидагиаст, документотона соз мекунен ё ягон ҷарима дорен, ҷаримаҳоро меспорен, ин ҳал мешавад, ҳалшавандаа. агар ки накарден, баъд депортатсия мекунанд. хуршед Рустамов нависонда: салом ака, созен даҳани мардума ҷамъ кардан намешавад. шумо чизе мегӯед, ҳамаш ҳақиқате. боши брат, баъзе бемафкураву одамои бесаводе ҳастанд ки дар ҳамиҷа медонанд комментарияҳои бад менависонанд. бовар кунед, ман бидани набидани ҳамора як мешуморам ва ҳамхели нафарое ки менависонанд худшона ҳурмат намекунанд, дар ҳамин публика суханҳои қабеҳ менависанд, вора одама мисол намекунанд.
Дилшод нависондай. Ассалому алейкум акаи Сорбон. Ман дани момент Россияда қарор дорам. Додарам дар хизмати ҳарбӣ хизмат кардесай. 6 моҳаши. Агар ман бигардам ба ватан биём, мара хизмат метавонам барам. Пешакӣ раҳмат. Ҷавоби шумо да. Барори кор. Агар зиёда аз 2 писар бошем, бале метавонам ки яку якбора 2 фарзанда ба хизмати ҳарбӣ сафарбар бикунам. Як нафари дигар нависондай, ака ҳамаш дурӯғ ай. Ман 63 рубл ҷарима дорам. Шукри Худо бемалол дуромадам. Ҳозир дар Россияям. Худованд кунад ки ҳама ба мисли шумо бе проблема бидроя. Лекин яхе одаме ки дар ҳаёташ якум бор Россия рафтесай, меганаш ти запре дори меброранаш. Дуромадаш намемонад. Барои ҳамин калон гап назанед ва ҳар чизе ки мушкилитон нашидай, шигр биген, аз паси кору бортон мушед, тамом бародар. Як нафари дигар нависондай, салом ака. Ҳамин номи ман дар реестр буромадагӣ. Метавонам рафта ака. Проблемаҳое ки дорӣ аз сабаби доштани ҳамун проблемаву мушкилиҳо номат ки баромадагӣ ҳаст, ҳамвора аввалан ҳал кун, баъд метавонӣ ки сафар кунӣ. Як нафари дигар нависондай, салом акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ. Мегам пештар сар мешавад, пештар тамом мешавад. Ҳамин гап асос дорад? Не бародар, аз ҳамун 1 апрел сар мешавад то рӯзи 27 то аз 1 апрел сар мешавад то 27 май давом мекунад бародаро. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Зиндаву сарбаланд бошем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.